Салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. Имрӯз ҳамроҳ самбусаи кадугинро тайёр мекунем. Хуб, дар аввал хамирашро тайёр мекунем. Маҳсулот барои мо ба мо лозим аст. Дар ин ҷо ман 450 мл оби гарм дорам ва як дона тухмро меандозем. Ками намакро мепошем. Саломат бошад. Омехта мекунем ва кам кам ба орд меандозему хамирро тайёр мекунем. Хамирашро тайёр кардем. Акнун хамирро ба зуволаҳо тақсим мекунем. ана ҳамин хел ба ду зувола тақсим кардем хамирро. Акнун тамошобинони гиромӣ мегузарем ба тайёр кардани маҳсулоти дохилии самбуса. Пиёзҳоро майда мекунем. пиёзро низ майда кардем, хела гирья кардем. Пиёзро ба каду меандозем. Каду аллакай тайёр аст, ман аз туртароша гузарондам шаб. Ва акнун намак мепошем. бисёриҳо хавотир мешаванд ки ман бисёри бад намак меандозам. Не тамошобинони гиромӣ, ҳоли ягон бор ҳамин хел нашудааст ки хӯроки ман шур шуда бошад. Ҳама вақт бенамак. Ва акнун мурчро меандозем. Ва ҳатман каме равған мерезем. Боз бисёриҳо наистанд ки пиёзро мо сурх мекунем, боз ҳам болаззаттар мешавад. Ман сурх намекунам, барои он ки ҳамин хел пиёзро меандозем, манту самбуса обдор мешавад, яъне сочный мешавад. Барои ҳамин ман пиёзро сурх намекунам. Акнун ҳамашро омехта мекунем. ҳамаи маҳсулотҳоро тайёр кардем ва акнун мегузарем ба тунук кардани зуволаҳо. Зуволаҳоро тунук кардем. Акнун ба болои зувола сливочное маслоро мемолем. Сливочное масло ёки маргарин фарқ надорад. ана ҳамин хел якта зуволаи калон кардем, ду тақсим мекунем ва якташа майда майда мекунему, яктаи дигаша мемонем ки истад. тамошобинони гиромӣ, зуволаро тайёр кардем. ана ҳамин хел тунук кардем ва акнун маҳсулоте ки тайёр кардем ба зуволачаҳо мемонему, самбусаҳоро мепечонем. Я же не пошел на 8.
ана ҳамин хел самбусаҳоро печондем. Акнун ба болои самбуса ҳатман тухм мемолем. ва кунжут мепошем каме. акнун ба тафтон ба 180 дараҷа гармӣ дар муддати 20-25 дақиқа тайёр мекунем. тамошобинони гиромӣ, самбусаҳо низ тайёр шуданд. шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. ба ҳамаи шумо иштиҳои таом хайр. То дидори оянда дар паноҳи худо бошед.